ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Саудо ТВ. Мардуми ютуб ҳама каса хубен. Июз 10 октябри соли 2024 ирӯза навор кардем. Беҳад навори зур. Ҳашти 20 минут навор кардем. 16-17 дона хонаи фурӯшӣ, заминои фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ арзон. дӯстон барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама мекунед, фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда ҳастаем. Аз Ҳисор, аз шаҳри Бухтар, аз ноҳияи Рудакӣ, аз ноҳияи Данғара, аз ноҳияи Восе, аз шаҳри Ваҳдат, аз Душанбе тарафҳои Меҳргон, Шоҳ Мансур, хулас беҳад хонаҳои зур, квартираҳо аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ҳисор, аз Ваҳдат, аз Бухтар, тарафҳои Бобоҷон Ғафуров, аз шаҳри Хуҷанд, хулас зури бад ҳамаша то охир тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворуда лайка монед ва дар канал подписатсия кунед бачаҳо. мо дар хонаҳо, заминҳо, квартираҳои арзон рӯӣ мекунанд ва ягонташон мегирем, навора сар мекунем. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp акай дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. акай далер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачакҳо. ина марамат аз номи канали мо Саудо ТВ ва акай далер муроҷиат кунед дӯстони азиз. мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ рӯӣ кардан дар шаҳри Кӯлоб. чармгарони поён 8 сотих замин, нархша 170 000 сомонӣ мегӯянд. 170 000 сом замини фурӯшӣ. барои тамос оиди замин рақамҳои WhatsApp 3737. фундаменто рехтагӣ 2 этажа мега. барои 2 этажа рехтагӣ дорои 4 дар хона, 1 этаж мақсад бо ҳастаи боз муомила дорад. сохтмони нопурра, гирди ҳавлӣ маҳкам 1 этаж бардоштагӣ мебошад. бачаҳо аз сабабе ки суратҳоша надоштам, ба ҳамин хотир як расма мондем. занг занем, зури бадаем сирошта. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 2 этажа дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои Телмон, деҳаи Итоқ, маҳаллаи Итоқ. нархша 500 000 мегам, бо муомила дорад. 6 хона, 5,8 сотих, пашти 6 сотих замин. рақамҳои WhatsApp-и асосии падаршон 907 37. ёки WhatsApp-и дигари, ҳамин якунги асосии ҳамин дар занг занед, ёки WhatsApp-и дигари 61 94 ҳам занг занед метавонед. тарафи Телмон, пеши Сешанбе бозор, 2 этажа, проектш Айрасия мебордагӣ мега. 3 комната дар 2 этаж, 2 комната дар 1 этаж. ин тараф бо як хонаи зур аста мега кардагӣ. тарафи хонада калидор, душевой дорад, монтаж, пантаж ҳамаш кардагӣ. хоб и погреб дорад. ин тарафи хона, таги хона мақсад барои чихел инаи ҷое ки ҳавлиро нигоҳ кунед, шкофайку ҳаминча погреб дорад. дарозиш ва чиқириш мега 6 метр дарозӣ, 1 метр чиқирӣ, паҳмиш 210. тайёрай ҳамаш. Айрасия мега рӯи кардем чизчораша, монтажоша ва дигароша. хоб якта меҳмонхона ин парода ҳастай, подвал қатӣ, подвалаш 850 дарозиш, паҳмиш 3 метр, чиқириш 2 метр. пеши хона стяжка кардагӣ, ҳамаш стойкаҳо, хоб стойкаҳои чойло мега мондагӣ, часпондагӣ. упараи дигада хона 15 метр, фундамент рехтагӣ. мақсад занг занед бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акай Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки рӯӣ кардан дар шаҳри Душанбе, бозори Меҳргон. 3 сотих масоҳат, 4 дар хона, 600 000 сомонӣ. бачакҳои TikTok ва Instagram лайкҳоро монед.
барои реклама рақамҳоро мондагием стрелкаро бинем бачако. Ҳамида муроҷиат кунед. Дар Instagram нанависен мода прямой. Фақат дар WhatsApp чизе дорем рӯй кунед. Нашоти хона 600 000 сум, WhatsAppшон 50-50. Хонаҳо даташ мега 5-5 ба 6, датайга 3.5 ба 4-4. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона дора. хона аз 2 корпус иборат мебошад. Бо баъзе чизучора фурӯхта мешавад. хоб 600 000 сум бо мақсад бо метонен арзон кунен. бо арзон мешавад. срочно сум дар кораи 600 000 бо арзон мешавад. хона бо тамоми чизучора савдо карда мешавад бачако. бе чизучора 550 000 сум. мақсад гуфтан ки занг занан ҷои беҳад зур пеши бозори меҳргондай. ҷои зур. маълумоти пурра WhatsAppшон 50-50 да занг занед. лайкҳоро монед. дар канали Саудо ТВ дӯстон подписатсия кардан фаромӯш накунед бачако азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки секомната масоати сесотиха шаҳри Ваҳдат 125 000 сумда инами хонаро метавонед бихаред дӯстон. рақами WhatsApp 41 32 ҳози занг занен. фавран фурӯхта мешавад. хона дар воқеъ дар шаҳраки Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, пеш аз роҳи поезд мега. 3 дар хона, кухни, ҳоҷатхона отдельне. хоб бочкаи об ҳастай. хоб алиш намешавад. қарзам наметем. пули нақд, пули зинда 125 000 сум. як тарафи хона ба семенблок, як тарафаш ба хишти пухта бардоштагӣ. мақсад чӣ мегӯям? фасади дарун мегӯям. хеле хулоса ба хишти пухта дарунша чиндагиан як риятак дӯстон. хай криша ҳами хеле састаяни инами хона ина калидор хонаҳо ҳамаш падрият фасон хушрӯ. худтон бо рақамоша занг занед, пурсон шин. лайкҳоро монед ва подписатсия кардан фаромӯш накунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дукомната масоати 8 сотиха ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ҳилолӣ 135 000 сум меганиша арзон мешавад. рақамҳои WhatsAppаш 3059 да ҳози занг занед дӯстон. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ҳилолӣ. хонаи нами хел састаяни коробка лави роҳ мега. лави роҳи шоҳроҳда қарор дорад. мақсад центри раҳда. ин тараф мошино лабои ҷо ҳаракат мекунад. хай деҳаи нав, мардуми навда, хулас ҳама нав зиндагӣ дора. маълумоти пурра рақамҳои WhatsAppшонда ҳозир дӯстон занг занед. худтон бо 135 000 мега бо арзон мешавад. дар аму таги комментария нависанед аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор ва ҳаракат мекунед навори баъдина баъри шумо пешниҳодшон бикунем. шашумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ секомната масоати 3 сотиха ноҳияи Варзоб, деҳаи Такоб 160 000 сум. инами хонаи старе. ремонти дарунша нав кардагиан фасон хушрӯ, ташпол, обои, люстр, калидор. ҳавлии фурӯшӣ ноҳияи Варзоб, шаҳраки Такоб, кӯчаи Рӯдакӣ. аз ватанасоз то манзили истиқоматира тақрибан 45 километр мебошад. 3 дар хона, 3 сотих масоат, 3 хонаи калон, ҳаммом, газхона, ҳоҷатхона, об ва свет ҳастай. инош камбуд надорад. инами састаяни кардагӣ 160 000 бо арзон мешавад. занг занед азиз. ҳами наворое ки ҳаррӯза мекунем баъри шумо ҳаракат кесем наворо дароз кунем. шумораи хонаҳоро зиёдтар кунем дӯстон. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки чоркомната масоати 8 сотиха ноҳияи Фархор
бачакое ки аз Фархор тамошо мекунем тамошо кунем. бисёри нафаро дар аму комментара менависанд ки бародар хонаҳои ремонткардагӣ монен. дӯстони азиз, хонаҳое ки ремонтҳои фасон фасон доранд ва ё 500-600 ҳазор сума нархш қиматанд, ба ҳамун хотир мо фикри шуморо мекунем ки зуртон намерасад. медонем баъзе апашкаҳо аз Русия занг мезананд, холаҳо занг мезананд ки хонаи арзон. ба ҳамун хотир бачаҳо мо хонаҳои қимата кам навор мекунем. ито дар аму комментара менависанд ки хонаҳои фарсуда реклама мекунем. хеле хай дӯстони азиз, ҳам хеле инам хеле арзоноша мо ҳаракат мекунем. монем ки шутоби шумодаам чи мушкил нашавад. нашоти хона ноҳияи Фархорда қарор дорад. 190 000 WhatsApp 41 занг занед. маълумоти пурра оиди хона хитом бо пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира 11 этажда қарор дорад. 45 квадратный метр. 14 микрорайони шаҳри Бухтари Қурғани Пешина. ремонта бинен 196 000 сум. тарафи баъдиша меяд ки 11 этаж. может лифт яке кор накунагар як бо хито медонен састани пора чанқа меброи мефурӯяфу. 196 по савдо дора. рақамҳои WhatsApp 56 56. бинои 13 ошёна. хона дар 11 ошёна қарор дорад. дорои ду лифт. хона коробка мебошад. мега простаи проект шабачаку азиз. хона коробка мебошад. айни ҳол корҳои фасад ва ремонти падез рафтистай. фикр накунед хеле ремонта. и просто проекта бача. хона коробкай. наҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира 2 этаж 50 квадратный метр Бобоҷон Ғафуровда қарор дорад. 200 000 сомонӣ. ана ҳамин састаяни срочна фурӯшӣ. якхонагара мегӯяд духонага кадем. духонага кадагай просто ҷа як комнат мегуфтаган. не ки ду комнатаи майда майда мисол. ҳама ҷо 100% мега. фасон ремонти хуби замонавӣ ҷои соз 200 000 сум бо арзон мешавад. хулас ду комната да бачако 25 квадратӣ. хитомбо нашоти нархош хитом пурсоншен оиди ҳар як хона рақамҳои ами баъди нархаш дар поёнаш ватсапҳошай дӯстон ай ҳамаи хонаҳо. ито мода занг мезананд ки бародар ами хонара номро шандай. ин ами хонае ки дар Бобоҷон Ғафуров ай рақамҳои ватсапаш 928 39 71 30 занг занед. мода не дӯстон. даҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира 1 этаж совхози 1 ноҳияи Данғара 140 000 сум. рақамҳои WhatsApp 6000 занг занед. бачакое ки аз Данғара хоҳиш кардем квартира навор кунем немеша ёфтем. ина 140 000 ина марамат боз тем боле дукомнатный будааст. касе ки мегира успед кард бигирен оштон шава. касе успед кард бигира дӯстон. хеле наворро мо дар канали Хонатеҷа мемонем дӯстон. Саудо ТВ ва Хонатеҷа 2 сомонаи ютуби дорем. мақсад ай ҳардаш метавонед тамошо кунед. баъд боз TikTok ва Instagram астай бо номи Саудо ТВ. уҷа даромада тамошо кунед. нашоти хона хонаи фурӯшӣ ноҳияи Данғара совхози 1 срочна фурӯшӣ бо нархи 140 000 сомонӣ. алиш намешавад. хоб чӣ меган хеле кредит дода намешавад. ба пули зинда 140 000. мегзарем ба 11-ин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира соколный этаж таги подвал 42 квадратный метр ноҳияи Рӯдаки шаҳри Душанбе 115 000 сомонӣ. ҳамин қашан мегӯям бачако ки соколный этажай подвалай может камтарак ҳаво нарасад. чизе ки ҳаст бояд ҳам хел бигем тонад. дӯстон азиз 7246 рақами WhatsApp. соколный хона гардиши фабрикада қарор дорад. хона дар лаби роҳ наздик коллеҷ. техпаспорт дорад. хоб масоат 7-3 метр. кухниш 4-3 метр. вана ҳоҷатхона 2 монтаж хоб кадаги срочна сумдакор фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 бо арзон мешавад. ами доме ки мебинед ами дома дӯстон подвал шайда хулас соколный этажаша ин ами магазиндора такша фикр мекунам.
мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира 7 этаж 60 квадратный метр анами домда қарор дорад. ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Ваҳдат Фирдавсида қарор дорад. 236 000 сум нарх. Рақами ватсапшон 40 16 ахириш. Срочна квартираи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат кӯчаи Фирдавсӣ будааст. Срочнаи фурӯшӣ. доми 46 пеши бозори боло. якта перегородка дура мега. дуюм стяжки пол. сеюм монтаж электрикӣ тайёр кардагӣ. ҳуҷҷату техпаспорт дора тайёрай. маълумоти бештар оиди хона худутон бо рақамҳои ватсап или дастӣ ҳардашта метавонед занг занед. хона ба газоблок ва филми бардоштагӣ десен 40 daqiqa дора. ин ҳами ҳолат да дӯстон. дукомната 236 000 сомонӣ. фикр мекунем камтар арзонтара кай. ҳамақи 7 этаж дукомнатаҳо беҳад қиматам бача азиз. хай пашти центр бур нигоҳ кунед ҳама чи аст дар таги ҳамин дом. 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки се комната масоҳати 10 сотихаи бениҳоят калон ноҳияи восит деҳаи Тугаракда қарор дорад. 220 000 сомонӣ. инами састяни срочна фурӯшӣ дар ноҳияи восит ҷамоати деҳоти Тугарак пушти Шанбебозор 10 сотих замин кардагӣ. инами састяни хай ангурошам қаштагиҳои дарахту меванианда. хона ремонти оддӣ миёна не бад не зур. ҳамин састяни карданашон бо арзон мешавад. бачакҳое ки аз ноҳияи восеъ хоҳиш кардем ҳамеша ёфтем да хулас. ака медонем моро ай ҳама ҷо тамошо мекунанд. ис ай Ваҳдат, ай Ҳисор, ай Душанбе, ай Кӯлоб, ай Восеъ, ай Қирған, аз шаҳри Туз, хоб аз куҷо бигем бо тарафҳои Хуҷанд, Ҳисор, Регар ҳама ҷо ҳаст бачако тамошо мекунанд. ман маро тамошо киста медонам бача азиз. хулас ай ҳар ҷо мемонем. 14-ҳамин хонаи фурӯшӣ. мерем тарафи Ҳисор. хонаи фурӯшӣ се комната масоҳати 5 сотиха шаҳри Ҳисор деҳаи Гулханида қарор дорад. 270 000 сомонӣ. бо савдо дора. ватсапшон 3492 занг занед. дӯстон мо метавонем хонатон рафта хидмат бо живои видеонавор кунем. чем сурат бо видео хубай. ира худтон медонен. касоне ки хона дорен рафта видеонавори живои кунем бо зурайда. чеми хеле видеонавор тезтар савдо мекунем дӯстон азиз. чизе ки живои бо хеле фасонка нишон метаҳем мардумда. 4,5 сотих замин, 3 дар хона, баня, ошхона, кладовка, оғулхона, дарахтои меваҳдиҳанда дора. хона сатфоиза медорои зиндагиро сар мекунӣ. дастурожна фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошед занг занед. беҳуда зангмо назанед. проекти фасон замонавӣ кардагӣ. ин тараф ҳавлӣ, ин тараф хонаҳои як тарафда баракида хонаҳои фасон кардагианд. гирди хона маҳкам мардум ҳама зиндагӣ дора. 15-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 8 сотихаи калон ноҳияи Данғара деҳаи Шаҳбурда қарор доштааст. 140 000 сомонӣ. бача 140 000 да инамира метавонем бихарен. ина марамат масоҳаташ 8 сотих мегирен 2 участка мекунен. ҳозир лабои ҷо ов гузарондасам бача азиз. ми фирмои нав омагаи лабои ҷо ака ушочи дора. ина имени деҳаи модам гузаронда. ҳозир ами дани мен ҳама ҷо шароито хуб шудастай. 140 000 бигирен бо мақсад 2 участка мекунен зиндагӣ мекунен. хоб хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 хона 8 сотих замин ремонт надора. ҳами састяне свет дора, ҳуҷҷат дора. ака Данғара бисёр ҷош деҳош масъалаи обиш камтар проблематара. ине ки иншоалло ба зудӣ масъалаҳо бартараф мешава. худтон бо занг занед. дӯстон ҳамин қа хона ёфтем. ҳамин қароӣ кадан ёфтем, кофтем баҳри шумо. реклама кардем. чизе дорем барои мо рӯй кунед. рекламаи баъдинада навориш мекунем. замин, хона, мошин, квартира. ҳамин ватсап 99 97 24 соат кор мекунад. рӯй кунен. худохоҳ рекламаи фасон мекунем, фурӯхта мекунем. хоб пешай баромадан аз барномаи мо, аз навори мо ҳамин лайкотонро монен, подписатсия кунен. подписатсия бачаҳо, поделитсия кунен. майли хай дӯстон, зинда